нафароне ки дар Федератсияи Россия қарор доред, аз дарди буғунҳо азият мекашед, пас ба доктор Анвар муроҷиат намоед. Инчунин табобати сутунмуҳра, табобати бемориҳои занона ва мардона ва табобати ҷигар бо доруҳои гиёҳӣ. ҳатман ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат кунед. Нархи арзон ва дастрас дорад. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей. Видеоро та охирша тамошо кунен ва ба дигарорам равон кунен. Рӯзҳои наздик як қонуни нав дар Федератсияи Россия ба имзо мерасад ки ба муҳоҷиро бениҳоят зарур мебошад донистанаш. То охирша ба ҳамин хотир тамошо кунен. Нафароне ки дар Федератсияи Россия фиктивни ЗАГС мекунанд, барои ана ҳамин гуна ашхосон як лоиҳа пешниҳод шудагиай ва қонунаш мумкин дар моҳҳои оянда ба имзо барасад. Ҳукумати Федератсияи Россия тасмим гирифт ки ҳар як шаҳрванди хориҷие ки новобаста аз ҷинс зан ҳаст ё ки мард аст дар Россия қарор дорад ва агар ки ЗАГС дошта бошад, кормандони мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқи Федератсияи Россия ҷустуҷӯ мекунанд, проверка мекунанд ки дар ҳақиқат ЗАГСи ана ҳамин шаҳрванди хориҷӣ қалбакӣ аст ё ки оригинал аст. Чӣ хел проверка мекунанд? Мисол мегирем, агар ҳар як шаҳрванди хориҷие ки ЗАГС дорад дар Федератсияи Россия дар база дани ном ва фамилияи ӯра менависонанд ва бо ҳамун шахсияте ки ЗАГС кардагиай ному фамилияи ӯра менависонанд, нигоҳ мекунанд ки регистратсияи ҳардуш дар як ҷо кардагӣ ҳаст ё ки не. Агар ки регистратсияи ҳардушон дар як хона наброяд, дар инҷа бармеояд ки фиктивни брак доранд ва нисбати ашхосон чораҷӯӣ мекунанд. Бо ҳамун шахсе ки ЗАГС кардагиен, ай ӯ дар дигар ҷо боша, ҳамира хуб ба назар бигирен, то ки аллакай рӯзҳои наздик қонун ба имзо мерасад ва барои худтон боз проблемаи зиёдӣ мешавад.